ман ҳеҷ гоҳ фаромӯш намекунам сухани муаллими мактабиамонро ки гуфта буд: ту ҳеҷ гоҳ футболбози дараҷаи аввал нахоҳӣ шуд. Он лаҳза ман ҳамагӣ 11 сол доштам. хурду камбағал будам. муаллим ба чашмонам нигоҳ карду гуфт: криштиано, ту бениҳоят хурду заиф ҳастӣ. аз ту ҳеҷ чиз намебарояд. ҳамон рӯз бо чашмони гирён ба хона рафтам ва аз таҳти дил мақсад гузоштам ки буданамро ба ҳама нишон хоҳам дод. вақте ки дигар кӯдакон дар кӯча бозӣ мекарданд, ҳамон лаҳза ман кор мекардам. саҳару бегоҳ бе ист тамрини зиёд мекардам. бе истироҳат, бе шароити хуб, бе набудани хӯроки хуб ман доимо ҳаракат мекардам. баъди ҳар як қадами навбатӣ, баъди ҳар як гол ман боз ҳам дилгармтар мешудам. ин ҷавоби ман дар ҳамон сухани муаллим буд. худи ҳамон рӯз ман дарк кардам ки боварии мардум ягон чизро иваз карда наметавонад. танҳо ягона чиз барои муваффақият ин ба боварии худат бовар доштан аст. барои дидани бештари наворҳои мотиватсионӣ бо мо ҳамроҳ шавед.